ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад дар WhatsApp имои экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза хона рӯй кардан замин кати аз территорияи Ҳамадонӣ, аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи Хӯросон, территорияи шаҳри Кӯлоб, Турсунзода, Рудакӣ ва дигар тарафҳо. ва саддӯстон азиз, қолабҳои мақсад ки стумрезӣ ҳастад, ки хеле римский ҳастад, гулдор ҳастад, фасона ҳастад, ва ҳастад креслаи фурӯшӣ, гази фурӯшӣ, обшим инам хеле маҳсулотам дӯстон азиз ҳастад, обшим чизи техникиам ҳастад. ва аз территорияи Душанбе якхонага, духонага ва аз территорияи шаҳри Бухта, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдатам мақсад ки квартираи фурӯшӣ ҳастад. ва кадоми шумо дам агар ягон хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад дар WhatsApp имои экранда рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва кадоме ки дар ин навор агар хонаи махбулӣ шакл наёфта бошад, дар комментария нависед, мо дар видеои оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад дӯстон 119 сомону 50 дирҳам ҳастад. мо бошад навори имзара сар мекунем то охираш тамошо ки маромад рафтем. мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, ки сирочина қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пушти мактаби 54, бозор мактаб садиқ амаш пешта балинсаи Калон, яъне ки ҳамин райони Ҳамадонӣ ҳастад. 9 сотиқ замин масоҳат дорад, ки се дар хона фунда мерехтагӣ ҳастад. дӯстони азиз, ки се дар хонаи Калон ҳастад. якта калидор бания падвал дӯстони азиз ва дута кухниам дорад дӯстони азиз. иҷа обсвети районӣ гузарондагӣ ҳастад, обсветиш мушкилӣ нест. бозор наздика дӯстони азиз, балинса наздика, мактаб дар пешаш садиқ ва мактаби 54 ноҳияи Ҳамадонӣ, пушти мактаби 54, се дар хона фунда мерехтагӣ ва ду тарафаш маҳкаманд. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ва оби ватапроводи шаҳрӣ дорад, яъне ки качайкани оби ватапроводи районӣ дорад. инчунин свечам ҳастад. дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ, ки боз мегад муомила мешавад. 200 бо муомила мешавад. срочна ҳуҷҷатҳош 100%. се дар хона қатъи калидор бания ва дигар чӯшкати фундаш рехтагӣ ҳастад. ҳамаги 200 000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ кор мекунад, дуюмаш рақамҳои мегафон, инашда WhatsApp доранд. ягон савол то ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар срочна маромад занг занед, бо арзон ва савдо мекунанд. мегзарем ба дим қолабҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, қолабҳои римский фурӯшӣ ҳастад, ки ҳар гуна стил, ҳар намуд дизайн кати ҳастад, барои мақсад ки барои стойка рехтан ва барои дигар чизо. қолабҳо барои стойка римский ҳастад, калон ҳастад, калони гулдор ҳастад, размерои 25 ба 360 ҳастад, размерои 30 ба 360 ҳастад ва размерои 35 ба 360 ҳастад ва размерои 63, 75, 93 ҳам хеле аст. ҳар гуна гулдонҳо ва қолабҳои стойка дӯстони азиз. нархҳои мақсад ки римский калонш ай 5 сомон дӯстони азиз боло ҳастад ва ҳастад размерои балясин ҳастад, нархҳошон аз 2500 сомон боло ҳастад. бо ё муомила дорад, ҳамашон нав ҳастад. чанд касе ки мисол чанд комплект дар кор, чанд ки дар кор ҳастад, бо меёванд ва доранд ва арзонам мекунанд. нархҳои калоншон дӯстони азиз аз 5000 сомон боло ҳастад ва нархҳои размери майдашон аз балянсинаш ай 2500 сомон боло ҳастад. ино қарор доранд дар шаҳри Ҳисор дӯстон, хеле фасона кае ки мақсад ки римский, мақсад ки стойка гулдор. ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунад. кадоми мисол ягон барои бизнес кардан ё ки барои хонаш кардан, ин дӯстони азиз шумо тамос гирем, ба шумо фаҳмода медиҳад ва доставкам фора мекунад. ҳамаи намуд стилша доранд, ҳамаш замонавияи пачка. маромад агар ягон ҷоша шумо нафаҳмида бошем барои чия чӣ хелай мисол, бо метавонед ки шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳад. рақамҳои мегафон ҳардушон 24 соат кор мекунад. дар шаҳри Ҳисор ҳастад, ҳар гуна размер қолабҳо барои стойка, маромад римский занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Меҳнатобод, дӯстони азиз, пеши мактаб, магазин, масҷид ва роҳи Калон. 12 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 14 хона кардагӣ ҳастад, ки гирди вона дӯстони азиз се тарафаш маҳкам ҳастад, об светам ҳастад, ҳуҷҷатҳои хона ҳастад ва даврӯзам часпондагӣ ҳастад. боз камтар дигар мақсад чизҳои сохтмонӣ дорад, шебен, қум хеле чизо дорад. дӯстони азиз, хона як дуна сурача, яъне ки хона дурношон мақсад ки падма як шкатур кардагӣ ҳастад, монтажш кардагӣ ҳастад, даврӯзам часпондагӣ, даврӯза дар сурат нест, яъне ки ҳастад. хоб ва
се тага калидор дорад дӯстони азиз, кухни, баня дуруштае. хонаҳо ҳамашон мақсад ки бо сими барқ яъне пайваст кардагӣ ҳастае, шикатуршам кардагӣ, фақат ранг борем хеле корош мондагӣ. боз ҳавзи 48 тонага барои об дорад. ҳавзи 48 тонага барои об ва оби деҳқонӣ барои замине ки обуш ура отдельни ҳаста, оби меомадагӣ дорад. дӯстони азиз, дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 275 та боз муомила мешавад. промои рақамҳои Россия дӯстони дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ноҳияи Хуросон, деҳаи Меҳнатобод дӯстони азиз, пеши мактаб, магазин ҳамаша дар наздикиш. Марамат срочна занг занед, маълумотша гирен, бо арзон мешавад. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Ҳуснобод гуфтагӣ ҳастае, яъне ки Ҷангалак номи пешинааш. шаҳри Ҳисор дар деҳаи Ҳуснобод, ҷамоати Ҷангалак. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки временка кардагӣ ҳастае, навес камтар временка дорад, лаби обдай. хоб дӯстони азиз, гирди ванашда одаморо гирди ванаи хонада одаморо зиндагӣ дорам. ҳуҷҷатош ҳастае, мактаб, мағоза, масҷид. қалъаи Ҳисор ҳамагӣ аз ҳамин замин мегӯяд, замин хона 2 километр мегӯяд болотар ҳастае дӯстони азиз ва обсветам дорад. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуснобод дӯстони азиз, Ҷангалак аз қалъаи Ҳисор дӯстони ҳамагӣ 2 километр ҳастае. 115 000 муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, ахираш 96 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои инашам мегафон ҳастае, ахираш 02, инашам кор мекунад дӯстони азиз. оиди замин мақсад ягон маълумот хоҳем шумо, ягон саволои зиёдӣ агар боша бораи фаҳмидан дӯстони азиз, марамат шумо занг зарем, ба шумо фаҳмонда метавонам ва нашро сумош бо арзон мекунад ва ҳуҷҷатшам ҳаста. обсвет мушкиле надорад, гирди ванаш полни худ одамо зиндагӣ дорад, мактаб, мағоза ва дигар чизои лозимӣ наздик аст. срочна бадаи марамат метавонед занг занед. ва кадоме ки ягон хонаи фурӯшӣ дорад, ё ки замин дорад, квартира, мошин, ягон техника, ягон чизое ки барои фурӯхтан ва реклама кардан, марамат шумо сурат маълумотша дар рақамҳои 885 12 25 дар боло ҳастае. роҳӣ кунед, мо реклама мемонем. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум эълони навбатӣ. дӯстони азиз, дта гази фурӯшӣ ҳастае ки ду тарафаш газ ҳастае, ду тарафаш плита ҳастае ки айрасия овардагӣ ҳастам. ва тага креслаи фурӯшӣ ҳастае ва ҳастае тага селкураткаи фурӯшӣ ҳастае ки ҳамашон айрасия овардаган, ҳамашон фурӯшиам. ду дона, ду тарафаш плита, ду тарафаш газ, нархаш 800 сомон ҳастае, бо ягон сумша мегзарам. ва тага креслаи фурӯшӣ ҳастае, креслаи аймаска овардагӣ ҳастам. бо суратчахто мебинем, ин кресла ҳастае, нархаш 650 сомон ҳастае. ва ҳастае дӯстони азиз, чи ҳастае, серкуляткаи фурӯшӣ ҳастае ки нархаш 700 сомон ҳастае ки инашам аймаска овардагӣ ҳастанд. ҳар сеш фурӯшӣ ҳастанд, нархошона гуфтем. ино қарор доранд дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз, ҳар сеш срочна фурӯхта мешавад. ду донааш газ, ду тарафаш плита 800 сомон, креслаи фурӯшӣ нархаш 650 сомон ҳастае ва серкулятка дӯстони азиз нархаш 700 сомон ҳастае. ҳар сеш аймаска овардаган, срочна фурӯшиам. ин ҳами рақамҳои соҳибшуна, ахираш 49 24 соат кор мекунад. кадоме то ки кадомеша ки мехарем, бо даже доставкам роҳӣ мекунад, сумша мепартоен, роҳитон мекунад, срочна аймаска овардаgan, хай сумшо даркош даем, фурӯшда мондиян. марамат метавонед занг занед. ва кадометон агар амхали чизо дошта бошем барои фурӯшӣ, дар рақамҳои мо дар 2020 роҳӣ кунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, неки нархи ахирша. квартира қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар кӯчаи Шабчароғ дӯстони азиз, яъне ки Шабчароғ дар кӯчаи С Раҳимов С Раҳимов 11. якхонага квартира ҳастае ки дар якум мошина қарор дорад, 38 квадрати метре. боб свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дӯстони азиз, термисам дорад дӯстони азиз ва инчунин дар якум мошина ҳастае, бо қатиш мегӯяд подвал дорад дӯстони азиз, балкон дутаи дигар, хоб кухни, пухни, ҳама тарафа дӯстони азиз, детский кроват, ҳама чизо ҳастае. бо хай маълумотои мондаша хитом мегирем, мақсад ки мактаб, садик, мағоза, ҳама чи мегӯяд дар пешае. нархи квартира мегӯяд 285 000 сомонӣ ҳастае, нархи ахирша дигар арзон намешавад. ҳамагӣ 285 ҳастае, нархи ахирша арзон намешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ кор мекунад, дуюмаш рақамҳои тисел, ахираш 20, инаш дар WhatsApp ва рақамҳои дастӣ. агар шумо ки харидори конкрет набошед, оиди ҳамин квартира ягон маълумот, ягон саволои зиёдӣ боша барои шумо фаҳмидан, фақат одамони харидор метавонед занг занед, маълумотша гирем. лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунед.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб пеши даврӯзаи Кӯлоб дар гуфтагӣ ҳастад соҳиб шуд. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 7 хона кардагӣ ҳастад ки хонаҳои дошона ки проектҳои нав кардияй. бисёр маҳсулотҳои хонара мегӯяд яъне ки расистка мегӯяд яъне ки арматурош расистка мегӯяд бисёр чиzoш мақсад ки бар чизи расистка ва хона мегӯяд ҳамаашон мегӯяд бо проекти замонавӣ ва буғишти пухта кати мегӯяд омода кардагӣ. дар дурини хона ҳамагӣ дӯстон азиз 7 хона ҳастад, ошхона, баня, калидор ҳамааш дуруст ҳастад. 24 соат мегӯяд ҷӯйбори об мегӯяд ва пеши хона мегзарад, оби мехӯрданӣ дорад дӯстон азиз. Хона мегӯяд пеши даврӯзаи Кӯлоб дай. хоб бо хаёлтон маълумота мегирем дӯстон азиз. нархи квартира нархи ҳамин хона ҳамагӣ 410 000 сомон ҳастад ки боз мегӯяд муомила мешавад. хона мисли ранги як дом боряд, дуруш калон, хонаи мақсад ки фасон. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша, агар дӯстон азиз марама занг заред, хона ҳолли сохтмонш полни будшудагӣ нестад. 410 000 сомон нархи хонара мондиям, бо мега ай нарх муомила мешавад. Марамат рақамошон дар поини видео аст, кадом то ки мақбул аст занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Сабзавод дӯстони азиз. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастад ки бо ремонтҳои замонавӣ гирди хона полни ход маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, дегдонхона, дарахтони мевадиҳанда, обсоед пазистиянӣ ҳастад. назди мактаби бисер дӯстони азиз, наздикии мактаби бисер ҳастад ва ҳамаи шароитош мегӯяд замонавӣ муҳайё ҳастад. медоред фақат зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 500 000 сомон мондагиам, бо ай нарх мега арзон ва савдо мекунем. ҳамаи шароитош мега виши сорт, яъне ки ремонтош ҳамаш қоидавӣ. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона дар Сабзавод аз Ҳоҷи Шариф поён. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди хона шумо ягон хоҳед агар фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва боз мегӯем кадом то ки дар ҳамин навори мо агар наёфтем хонаи маъқулии замин, квартира, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин дар кор аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дӯстони азиз, ориентир мақсад ки рӯпарои қуртобхонаи Нур да дӯстони азиз, ориентир Казокон қуртобхонаи Нур ноҳияи Сино дохил мешавад. якхонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошона қарор дорад ки 40 квадрати метр. якхонага духонага кардагиам дар дуюм ошона қарор дорад 40 квадрати метр. боб саи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ремонтшон барои зиндагитон мешавад дӯстони азиз. пеши дом да мақсад ки ҳама чизи лозимӣ ҳастад. нархи квартира мегӯяд срочна 380 гуфтаистиам, бо мегӯяд муомила ва савдои хубам дорад. 380 бо муомила дорад. оиди квартира шумо да ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар шумо фаҳмидан, шумо фақат занг занед, ба шумо маша фаҳмонда метиҳам ва арзона мекунам. дӯстони азиз, хоб кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ доред ё ки замин доред, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марҳамат рақамҳои мо дар болои видео аст, ахираш 20 WhatsApp имо дӯстони азиз дорад. касе ки мисол чизе ки барои фурӯхтӣ дорад муроҷиат кунед, мо реклама мекунем. ва кадом то ки дар навор наёфтем хонаи маҳқулият, дар ҳамин навори мо наёфтем пешкаш мекунем. шумо дастгирӣ кунед, мо хонаҳои гуфтагии шуморо пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи дӯстони азиз Исмоили Сомонӣ 25 гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 25. духонага квартира ҳастад ки дар даҳум ошона қарор дорад 54 квадрати метр. ремонтош ремонтҳои замонавӣ обсоед ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва дигар чиҳои лозимӣ шахто мегиред, лифт, пифша маша мепурсед. нархи квартира мегӯяд 300 000 сомонӣ ҳастад, боз мегӯяд муомила мекунем. агар ки конкретна харидор боша, омада бина мега ай пеш маҳқул шид, ай 300 000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуна. метавонед ки бо занг занед, чӣ саволе ки доред ай соҳибшун пурсем. ҳай дӯстони азиз, мақсад хона расход кардагӣ будай, марҳамат, тоқа суми холе алиш палиш намешавад. марҳамат, мо бисёри ба такрор мекунем, метавонед ки занг занед, маълумоташро богирем. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати деҳоти Булбул Чашма. дӯстони азиз, замини ҳавлигишона нимша мефурӯшанд, нархаш 40 000 сомон ҳастад ва 3 сотиқ замин ҳастад ки мақсад гирдванаш маҳкам ҳастад, временка, нархаш 40 000 сомонӣ ҳастад, обсоед ҳастад. касе ки мисол конкретна харидора мега, ина занг занад. ина рақамошон ҳастад мегафон дӯстона шаҳри Ҳисор Булбул Чашма
40,000 сомон 3 сотих заминша яъне ки нимша мефурӯхтиянд. Оидаш ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ боша, агар барои фаҳмидани худатон шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. ва кадоме ки хонаи фурӯштаро роҳӣ кунем, реклама мекунем, кадоме ки мисол дар навор нави хонаи маҳфули нависа пешкаш мекунем. ва ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.